занону духтарони шаҳри Исфара ба семинар тренинг ҷалб шуданд. Онҳо дар семинар тартиб додани бизнес нақшаро меомӯзанд. Он дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид таҳия ва татбиқи барномаи менторӣ шогирд тайёркунӣ барои занони соҳибкор ва ҷавонон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Муҳаббат Акбарзода яке аз иштирокчии фаъоли ин омӯзиш аст. Вай мехоҳад бо соҳибкорӣ машғул шавад. Барои машғул шудан ба соҳибкорӣ бошад, пеш аз ҳама донистан ва навиштани бизнес нақшаҳоро аз худ бояд кард. мехоҳам ки бизнеси худро ривоҷ диҳам, як зани соҳибкор шавам ва занҳои хонашинро бо кор таъмин кунам, талаботи мизоҷонро низ. ман вақте ки аз лоиҳа дастгирӣ меёбам, самти фаъолияти ман васеъ мешавад. ду намуди маҳсулот, ин маҳсулоти зардолӯи хушки дар ноҳияи Исфара бисёр ривоҷ ёфтааст ва чӣ хел фурӯхтани зардолӯи хушк ва чӣ тавр фоида овардан ба даст. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур ҷалб намудани соҳибкорони бо таҷриба бо муваффақ ба силсилаи мавҷудаи ташкили арзишҳо барои гурӯҳи мақсаднок мебошад, ки дар он занону духтарони соҳибкор ва ё хоҳиши фаъолияти соҳибкориро доранд иштирок мекунанд. Ин гурӯҳи иштирокчиёни семинар дониши худро такмил дода, малакаи соҳибкории худро баланд месозанд. моҳи декабри соли 2020 барои соҳибкорони шаҳри Исфара мо тренинги сериозина оиди омода намудани бизнес-нақша гузашта будем. имрӯз мақсади ташрифи мо аз он иборат аст ки барои ҳамин бизнес-нақшаҳое ки ин занҳо тайёр карданд, ёрии машваратӣ расонида бизнес-нақшаҳои онҳоро пурра омода кардан ва ба лоиҳа пешниҳод кардан мебошад. бояд қайд кард, ки чунин омӯзиш дар ноҳияи Мастҷоҳ низ ба роҳ монда шуд. Чорабинӣ рӯзи якшанбаи санаи 17 январ баргузор гардид. ҳамчунин бо ҷалби зиёда аз 250 нафар иштирокчиён дар доираи зерлоиҳа як қатор чорабиниҳо бо занону духтарон, машваратчиёни соҳавӣ, соҳибкорони варзида дар самти пешбурди соҳибкорӣ байни занон ва духтарон, аз ҷумла чорабиниҳои менторӣ, шогирд тайёркунӣ, мизҳои мудаввар, семинарҳои омӯзишӣ барои баланд бардоштани малакаи соҳибкории занон гузаронида шудааст. он бизнес-нақшае ки шумо таҳия кардон, ман давоми 2 ҳафта 3 ҳафта корбарӣ карсоидтон, ҳамиҳои якбор дида буроем. он масъалаое ки пайдо шуданд, саволҳое ки пайдо шуданд, бо якбор дида буроем. ҳама машваратҳое ки лозим аст, бо якбор мо шумо бекунем, ҳам бо менторон, бо шогирдон шумо кира ҳамкорӣ кунем. ҳамин он чизе ки зарур аст, ҳамина пурра кунем. ва камтар оиди он ки чӣ хел ҳамин бизнес-нақшае ки шумоҳо тайёр кардитон, ҳамина рафта дар назди комиссияи боҳодӣ шумоҳо презентатсия мекунед, чӣ хел ки зашитӣ мекунед, камтар дар бораи суҳбат мекунем. ва он масъалае ки байни ҳангоми ҳамкориётон бо менторон, бо устодон шуда буд, ҳамаро камтар гуфта мегузорем ва оянда қадамҳои дигаре ки мо кардем дар кор, ҳамаҳои шумо ки дида баромадем дар кор. омӯзишҳо аз рӯи 5 намуд маҳсулоти 3 занҷираи арзиши иловашуда дар зерлоиҳа барномаи менторӣ, шогирд тайёркунӣ амалӣ карда мешавад, ки ин хушкмеваю чормағз, равғани донаки зардолу, чормағзи заминӣ, асал ва зироатҳои лӯбиёгӣ мебошад. Гулноз Одинаева соҳибкор зан аз ноҳияи Мастҷоҳ мебошад. Вай низ дар тренинг омӯзиши ташкилоти ҷамъияти Мир иштирок намудааст. зиёда аз 18 сол аст ки бо парвариши чормағз заминӣ машғул аст. дар деҳаи худ ба занҳои хонанишин оиди шогирдтайёркунӣ кор карда истодаам. дар оянда мехоҳам ки коркарди чормағз заминиро васеъ ба роҳ мода занҳои хонанишинро ба кори доимӣ таъмин намоям. ман бо устодам Раҳматов Мираҳмат нақша бизнесро тартиб дода дар оянда мехоҳем ки чормағзи заминиро бо технологияи муосир ба роҳ монем.
лоиҳа аз ҷониби барномаи рушди созмони милали муттаҳид мусоидат ба савдо дар осиёи марказӣ дастгирӣ карда шуда аз ҷониби ҳукумати Финляндия маблағгузорӣ гардидааст. муҳлати амалишавии барнома бошад аз 10 июли соли гузаштаи 2020 то 10 марти соли 2021 амалӣ карда мешавад. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.